ва шумо парвози худ хоҳона рафте. 12 апрели соли 1961 аввалин бор киштии кайҳонӣ ки дар дохили он инсон қарор дошт берун аз фазои замин парвоз кард. ҳақиқатан инсон мавҷудотест ки дар ин олами бепаҳно аз дарки ин ҳама бузургии коинот дар аҷаб аст. аз азал инсоният дар тафаккури ин олами дилбаранда бо ҳодисаҳои пайҳами осмонӣ ва заминӣ ки ба ҳам пайвастагиҳо доранд пардохта буд. олими юнони қадим Еврипид дар робита бо ин илм ба хулосае омадааст ки мегӯяд инсоният илмеро бадин бузургӣ надидааст ки дар коинот қарор дорад ва мефармояд инсони хушбахт касе аст ки ба ин илм пардохтааст. мо маркази ҳамаи ҳастием, яъне замин маркази тамоми ҳастӣ аст ки дигар ситораву сайёраҳои осмон дар гирди он давр мезананд ва дар мадори заминанд. то куҷо ин ҳақиқат дорад? оё ҳамин гуна аст ки мо мепиндорем? дар замоне ки инсон танҳо худро маркази ҳамаи ҳастӣ медонисту ва ҳама сайёраву ситораҳоро дар гирди худ давр зананда аз ин олами ҳастӣ бехабар буд. башарият то замоне ки ба фалсафаи ҳастии олам руна оварду ба саволҳое ки инсониятро ба ҷустуҷӯи он воме дошт нарафт, ба маънии ин ҳастӣ нарасид. ин аст ки дар аввал барои одамизодро дар нигоҳи ҷаҳл андохтану аз фалсафаи ҳастии инсон дар коинот дур намуданд, ҳар нафареро ки сухане аз илми кайҳон мегуфт ки ба ҳақиқати ҳастӣ наздикӣ дошт муҷозот менамуданд, ё ӯро аз маҳалли зисташон берун месохтанд, ё ба девонагӣ муттаҳам мекарданд. оламе ки ҳозир мо ҳузур дорем ва умуман коинот албатта аз таркиши бузург ба амал омадааст. агар мо гӯем ки ин таркиш чӣ хел ба амал омадааст, то ҳозир ки фарзияҳои бисёр аст. қайд кардан зарур аст ки чӣ маблағҳое ки сарф карда мешавад барои омӯхтани ки кайҳони калон, ин албатта барои аввалин дараҷа ин дар бораи пайдошавии коинот рафта гап меравад. аз ҳеҷ чиз яъне ки пайдо шудани ин яъне ки коинот яъне ки ғайриимкон аст. локин тадқиқотое ки бурда истодааст то ҳозир яъне ки ҳамин барои муайян кардани ки таркиши бузург аз чӣ пайдо шуду ва барои чӣ таркиш. баъди таркиши бузург албатта чандин марҳалаҳои дигар гузаштанд. баъд атом молекулаҳо пайдо шуданд. мана масалан дар давраи нуклеосинтез ки пайдошавии атом молекулаҳо ба вуҷуд омад, ин баъди 380 000 соли таркиши бузург. яъне баъди 380 000 соли таркиши бузург нейтронҳо, протонҳо ба ҳам як шуда атоми моддаҳои сабуктарина, яъне моддаи сабуктарин ин гидроген ва гелий мебошанд, ҳаминҳоро ташкил карданд. аввалҳо ҳарорати кайҳон бениҳоят баланд буд. аввал наздикиҳои таркиш, баъди мана масалан 380 000 сол дар кайҳон бениҳоят ҳарорат баланд буд ва ин боиси конденсатсия шудани моддаҳо нашуд. оҳиста оҳиста баъдтар вақте ки кайҳон васеъ шудан гирифт, моддаҳо ба ҳама тараф як хел бо як суръат паҳн шудан гирифтанд. дар натиҷаи васеъ шудан зичи кайҳон хурд шуда, дар натиҷа ҳарорат паст шуд. ин ҳарорати паст боиси конденсатсия шудани ҳамин плазмаи газӣ шуд. плазмаи газӣ ин аз нахуст моддаҳои аввалаи кайҳон иборат буд. моддаи аввалаи кайҳон ҳамин гидроген ва гелий мебошанд. ҳозир тахмин шудааст ки 95% массаи коинот, ҷирмҳои коинот ин аз гидроген аст. яъне массаи умумии коинот 95% гидроген аст. дар натиҷаи реаксияҳои термоядроии химиявӣ мана масалан ситораҳо пайдо шуданд, дар ситораҳо дар галактикаҳо пайдо шуданд, баъд дар галактикаҳо ситораҳо пайдо шуданд, дар атрофи ситораҳо сайёраҳо пайдо шуданд.
агар мо хоҳем ки аз партави сайёраи замин берун равем ва аз коинот назар намоем, мо бояд суроғаи кайҳонии худро донем. замин танҳо сайёра дар радифи системаи офтобӣ нест. ба ҷуз аз сайёраи мо дар низоми офтобӣ боз 7 сайёраи дигар мавҷуд аст, ки наздиктарин сайёра ба офтоб ин Уторид, дуюм Зуҳра ва замин сеюмин сайёраи наздик ба офтоб аст. баъд аз сайёраи мо сайёраи Мирих аст, ки ҳарчори ин сайёраҳо сайёраҳои гурӯҳи заминианд, ки ҳаҷми онҳо нисбати 4 сайёраи дигар хурд буда, таркиби онҳоро асосан силикатҳо ва металлҳо ташкил медиҳанд. муштариву Нептун, Плутон ва Зуҳал 4 сайёраи дигаре, ки онҳоро сайёраҳои азими газӣ меноманд, аз сайёраҳои гурӯҳи заминӣ тамоман фарқ мекунанд. сайёраҳои низоми офтобӣ ба худ хусусиятҳои хос дошта, ҳар як аз ҳамдигар дар ҳаҷм ва зоҳир ва системаҳои дохилии хеш фарқ мекунанд. аз рӯи тадқиқотҳои охирон муайян карда шудааст ки фотон ё ки рӯшноие ки аз сатҳи замин яъне ки ба қайд гирифта шудааст 167 миллион сол пеш, яъне ки аз ҳамон марказ ё ки аз ҳамон нуқта ба тарафи замин партофта шудааст. галактикае ки мо дорем, роҳи каҳкашон мегӯем, зиёда аз 1,5 миллиард ситора дорад. яъне ки ситораи аз ҳама наздиктарин ба мо, яъне ки ба замин, ин офтоб аст. яъне ки офтоб як намуд ситораи, як ситораи миёна гӯем, яъне ки аз офтоб даҳҳо маротиба ситораҳое ҳастанд ки хурд ҳастанд, яъне ки садҳо маротиба ситораҳое ҳастанд ки калон ҳастанд. ба монанди ҳамин хел офтоб, яъне ки ситора дар як галактикаи мо қариб 2 миллиард ситора аст ва ина тасаввур кардан бисёр душвор аст ки то кадом дараҷара коиноти мо калон аст. назариҳо оиди пайдоиши системи офтобӣ зиёд ҳастанд, лекин ягона назарие ки ҳаст, назарияи ҷинс, офтоб ситораи калон буд. дар натиҷа ин ситора таркиш кард. дар натиҷаи таркиш кардани ситора дар марказ як ҷисми тафсон монду, дар атроф ҳамон муҳити байни ситорагӣ паҳн шуданд ва инҳо оҳиста дар атрофи ҳамин офтоби ҳозира гӯё ки давр задан гирифтан. дар натиҷаи аз ҷирми марказӣ, яъне ки офтоб дур шудан, инҳо оҳиста конденсатсия шуданд. дар натиҷаи хунук шудани ҳамин моддаҳои газии тафсон, инҳо дар масофаи дур ҷойгир шуданд, оҳиста конденсатсия шуданд, ба ҳамдигар ҷазб шуданд ва ҷисмҳои ҳамин моддаҳои партофташудаи газии тафсон моддаҳои сахта ташкил карданд. ин моддаҳоро планетоземиали мегӯянд, яъне ки ҳамон ҷирмҳое ки аз онҳо сайёраҳо пайдо шуданд. мураттаб омадани шабу рӯз, дигаршавии фаслҳои сол, тартиботи низоми офтобӣ ва хусусан тартиби ҷойгиршавии ситораҳо дар коинот ҳамчун низоми пойдор ва устувор башариятро ба ваҷҳ меовард. шояд ба ҳамин хотир аст ки дар юнони қадим мафҳуми космосро ба ин низом номгузорӣ намуданд, ки маънии луғавии ин калом ороиш, сохти нағз, қатори зебо, хулас як чизи мураттабу томро ифода мекунад, ки ин ном аз назари донишмандон ҷузъиётеро дар бар мегирад, ки аз ҳама бештар сазовори андешаи фалсафӣ мебошад. асри навини илму техника ва технология башариятро бо муаммоҳои зиёде, ки аз дарки он оҷиз монда буданд, ошно намуд. мар инсоният тавонист дар давраи ташаккулёбӣ ба воситаи илм ва техникаву технологияи навин муаммоҳое, ки барои одамизод аҷибу ғариб менамуд, онро ба ҷаҳониён аён ва баён намояд. аз ҳама наздиктарин, яъне ки галактика ба галактикаи мо, ин галактика Андромеда аст, ки сеу аз 124 соли рӯшнонӣ аст, ки
که 324 سال روشنایی میگیم 324 یعنی که سال با صورت روشنایی اگر ما حرکت کنیم با رفته در گالاکتیکه یعنی که اندرومدا یعنی که گالاکتیکه همه نزدیکترین با گالاکتیکه ما رفته میرسیم و بین این یعنی که دو گالاکتیکه ده با میلیارد ستاره هستند. تمام ستاره ها به مانند ستاره آفتاب همین سیستم ها دارند که همه اینها با یک قانون حرکت میکند و از قانونات خود بیرون نمیبرد. یعنی که تمامی اون جزئی کائنات اون تمامی جرم گوییم تمامی گالاکتیکایی که در کائنات است با یک سیستم با یک قانون یعنی که در حرکت هستند. علم استرونومی خودش علمی است که به نظریه ها به فرضیه ها به قانونات تکیه میکند. موافق نظریه ها آفتاب ستاره است که 5 میلیارد سال تقریبا 5 میلیارد سال پیش پیدا شده است. همین ستاره هایی که به گروه آفتاب داخل میشوند اساساً تا 10 میلیارد سال عمر میبینند. اگر ما سن آفتاب را 5 میلیارد سال گوییم آفتاب الکی عمر میانه دارد. انرژی آفتاب این از حساب چیست؟ در نتیجه تبدیل 4 اتم هیدروژن به گلی به یک اتم گلی اخراج انرژی به عمل میآید. همین محض همین گرمی دهی آفتاب از همین حساب انرژی یادرویی است. آفتاب از حساب افکنش هر ثانیه 4.5 میلیون تن مساش را تلف می‌دهد. از حساب افکنش معین شده است که در آفتاب حالا 70% ماسه آفتاب از هیدروژن عبارت است، 28% ماسه‌اش از گلی و 2% دیگر ماده ها هستند. در یک ثانیه در آفتاب 600 میلیون تن هیدروژن می‌سوزد. از همین افکنش انرژی افکنش به عمل می‌آید. از همین افکنش انرژی ماسه آفتاب رو می‌برد. در نتیجه ماسه آفتاب در یک ثانیه 4.5 میلیون تن کم می‌شود. با همین روند آفتاب 5.9 میلیارد سال دیگر دوام می‌کند عمرش. طوли дарозаи ҳавои замин то кайҳон ҳоло аниқ муайян нашудааст. донишмандони штатҳои муттаҳидаи америка ва канада баландии осмони замин то кайҳонро ба 118 километр масофа баробар намуданд. аммо наса яъне созмони миллии ҳавонавардӣ ва фазоии штатҳои муттаҳидаи америка бошад ин масофаро 122 километр арзёбӣ менамояд. ҳисоби олимони канада ва америка аз рӯи вазиши бодҳои кайҳонӣ сурат гирифтааст ва наса бошад ҳисоби масофаи ҳавои заминро то кайҳон аз рӯи партофти мушакҳои ҳавоӣ чен намудааст. Тоҷикистони мо дорои 3 расадхона аст. яъне ки расадхонаи астрономӣ, яъне ки мавқее ки барои ҷирмҳои кайҳонӣ мушоҳидаи ҷирмҳои кайҳонӣ гузаронида мешавад. ин ҳаст расадхонаи астрономии ҳисор, расадхонаи астрономии байналмилалии санглох ва расадхонаи астрономии баландкӯҳи помир. дар ин расадхонаҳо яъне ки зиёда аз 60 олимои тоҷик ва кормандони институти астрофизика академияи илмии ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд. ҳамзамон дар ин расадхона мушоҳида гузаронида мешаванд ва саҳме ки олимои тоҷик дар яъне ки илми астрономия на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон балки дар ҷаҳон гузаштаанд ки ба номи онҳо яъне ки ситораҳо кометаҳо ва астероидҳо номгузорӣ кардаанд. ин аст бобоҷонов пурл бобоҷонов, ин аст хурсанд ибодинов, ин аст қоҳира ва гулчара исроиловна. ин олимое ҳастанд ки яъне ки дар ҷоддаи ин илми астрономия бисёр корҳои намоёне карда ҳастанд ки ба номи онҳо дар кайҳон яъне ки сангони парон гӯем ё ки астероидҳои хурд парон ҳастанд. саҳми агар аз олимои пеш гӯем дар илми нуҷум Умари Хайём бениҳоят баланд аст. тақвиме ки ҳозир мо истифода мебарем ин тақвими яъне ки григорианӣ дар 3000 сол як шабонарӯз яъне ки хатогӣ дорад. тақвиме ки Умари Хайём сохтааст яъне ки дар 4000 сол як шабонарӯз яъне ки аз ҳама тақвими саҳеҳтарин то ҳозир ин тақвими Умари Хайём аст.
оё боре назар ба осмон кардаед? оё аз асрори он хабардор шудаед? медонед ки кайҳон олами бемаҳдуд асту мо ҷузъи он ҳастем? то куҷо инсоният аз асрори он хабардор шудааст ва олимоне ки дар маънушиносии коинот тафаккуру тадаббур намуданд ба чӣ расидаанд?